салом дӯстон, 24 октябрро ҳамаи мухлисони футбол бесаброна интизорӣ кашиданд. ҳанӯз аз оғози чемпионатҳои муқтадири аврупоӣ маълум буд ки дар ин рӯз бозиҳои беҳтарин дар ҳамаи чемпионатҳои топи аврупо баргузор мешаванд. Супер Сандей, яъне якшанбеи супер, якшанбеи сипаришуда ба худ чунин ном гирифт. Ба тартиб дар бораи ҳамаи бозиҳо суҳбат мекунем. аллакай рӯзи чоршанбе дастҳо ба майдон бармегарданд то дар доираи чемпионат бозиҳои худро идома диҳанд. ана ҳамин гуна як тақвими мушкил барои футболбозон ки вақти истироҳат кардан хело кам аст. моро бозиҳои ҷолиби интизорам ва барои шавқовартар кардани тамошои онҳо метавонед ба 1x муроҷиат кунед. онҷо ба ҳамаи рӯйдодҳои варзишӣ кайфсинтҳои баланд пешниҳод мекунанд. инчунин обуначиёни навро бо промокоди MG0777 то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментария. фурсатро аз даст надиҳед. оғоз мекунем аз Англия. дар албиони туманпеш диққати мухлисони сершумор ба Олд Траффорд равона шуда буд. дар театри орзуҳо ду рақиби оштинопазир Манчестер Юнайтед ва Ливерпул ба майдони набард ворид шуданд. аслан дар кишвари Англия солҳои охир рақобати дастҳои Манчестер Сити бо Ливерпул ба классикои футбол табдил ёфтааст. аксари мухлисони ҳардуи даста иқрор мешаванд ки ҳамакнун муборизаи Сити ва Ливерпул дар Англия асосӣ ба ҳисоб меравад ва аммо бо наздик шудани ин рақобат маълум шуд ки чун пештараф фазое ки рақобати дастҳои МЮ ва Ливерпул дорад ба ҳеҷ бозии дигар баробар шуда наметавонад. ин дастҳо тарихан ба рақибони принсипалӣ табдил ёфтанд. гап на танҳо сари футбол аст. футбол танҳо ҷузъе аз муборизаи ҳамешагии шаҳрҳои Манчестер ва Ливерпул мебошад. яъне ин фаротар аз рақобати ду дастаи футболӣ аст. барои ҳаминам табиист ки диққати зиёди ҷомеа ба ин дидор равона мешавад. ба ҳангоми оғози бозӣ ҳамаи пешгӯиҳо ва гапҳо берун аз майдони футбол монданд. Манчестер Юнайтед бозиро хуб шурӯъ кард. агар манчестериҳо бозиро хуб сар кунанд ин оқибати нек надорад. чандин бор дар рафти мавсим ин чизро дидем. Бруно Фернандеш ҳолати хуби голзаниро истифода накард. Сулшер бар зидди Ливерпул аз прессинги фаъол истифода кард ва ин дарди сари ӯ шуд. дар дақиқаи панҷуми дидор Салоҳ бо партофти худ Наби Кейтаро пайдо кард. бозингари африқоӣ бе душворӣ тӯбро ба дарвозаи Дехея ворид намуд. бархурди Линделёф ва Магвайр дар голи дуввуми Ливерпул бозгӯи ҳолати кунунии хатти дифои Юнайтед аст. дар ҳамбарҳамии дифоъгарони МЮ ба голи Жота овард. дар ин гол метавон Люк Шоуро гунаҳгори асосӣ ҳисобид. дифоъгарони дигар ҳам аз ӯ беҳтар набуданд. тавассути мавқеи Шоу ҳуҷумҳои зиёди Ливерпул сурат мегирифтанд. қабл аз бозӣ гуфта мешуд ки ӯ Салоҳро дар ин мавқеъ мехӯрад, вале дар асл ҳолати баръакс шуд. дар идома бозӣ ба бенефиси Салоҳ табдил ёфт. ӯ то анҷоми қисми аввал ду голро ба дарвозаи манчестериҳо равон карда як маротибаи дигар дар сатҳи аъло беҳтарин будани худро дар ҳамин шабу рӯз исбот намуд. аввалин маротиба дар таърихи худ дастаи МЮ нимаи аввалро бо 4 гол ба дарвозаи худ ба поён расонд. Салоҳ як голи дигарро дар нимаи дуввум ба номаш сабт кард. ӯ дар премер-лигаи Англия аввалин нафаре шуд ки дар Олд Траффорд хетрик анҷом дод. дар маҷмӯъ бошад Салоҳ пас аз 18 сол аввалин нафаре шуд ки дар ин варзишгоҳ 3 гол зад. қабл аз ӯ дар бозии лигаи чемпионот соли 2003 Роналдои Бразилия ин корро анҷом дода буд. дар бораи Роналдои Португалия ҳеҷ чиз ҳоҷати гуфтан ҳам нест. ӯ ба мисли дигар манчестериҳо дар ин бозӣ ҳеҷ кор накард. аз нимаи дуввуми бозӣ танҳо корти сурхи Погба ва имконияти голзанӣ ва аз даст рафтани Каваниро ба хотир овардан мумкину халос. ҳисоби 0-5 сатҳи ду дастаро нишон дод. дар Испания бозии Эл Классико бо иштироки дастҳои Реал ва Барса доир шуд. айни ҳол ҳардуи даста буҳрон задаанд. ин бозӣ бояд нишон медоди кадоме аз онҳо буҳрони шадидтар дорад. Куман аз прессинги баланд истифода кард. аз оғози рақобат футболбозони каталонӣ мавқеи баландро дар майдон гирифта кӯшиши дар ғафлат мондани мадридиҳоро мекарданд. шогирдони Анчелоти ба чунин шеваи бозӣ омода буданд. голи якуми Реал Мадрид натиҷаи прессинги баланди Барса буд. футболбозони шаҳри Мадрид ба контрҳуҷум гузашта ҳисоби дидорро кушоданд. Давид Алаба аввалин голи худро дар ҳайати Реал ба самар расонд. голи дебютиаш ба Эл Классико рост омад. Барса дар ин дидор 4-3-3-ро истифода намуд. яке аз ҳамлагарон Сержино Дес буд. ин дифоъгари канониро чанд бозӣ Куман дар хатти ҳамла истифода мебарад. эксперименти мазкур то ҳол баҳои миёна гирифтааст. гуфта намешавад ки бозии Дес дар ҳамла бад аст, аммо хуб ҳам гуфтан забон паҳлӯ намегардад. тағйиротҳои Куман дар қисми дуввум вобаста ба он буданд ки хатти ҳамла қавӣ шавад. Каутино ба ҷои Мингеса ба майдон омад. Сержино Дес ба хатти дифоъ баргашту шакли ҷойгиршавӣ 4-2-3
3-1 шуд. Соли гузашта бо тағйиротот дар ҳайат Куман хатти дифоъро фаромӯш кард ва ин ба пирӯзии Реал овард. Имсол ҳам ҳолати мазкур такрор ёфт. Куман кори рақибро осон кард. Голи дуввуми Реал хеле осон зада шуд. муаллифи ин гол Лукас Васкес шуд. Тер Штеген зарбаи Асенсиоро бартараф намуд, аммо дар наздикӣ Лукас қарор дошт ки тавонист тӯбро ворди дарвозаи рақибон кунад. Агуэро дар охири рақобат як голи шармшиканро ба ҳадаф расонд. Ӯ ба ҷои Фатиҳ ворди майдон шуда дар аввалин Эл Класико муаллифи гол шуд. ҳисоби 2-1 ҳолати кунунии дастаҳоро нишон дод. ба ҳар ҳол Реал рақобатпазир будани худро барои мавсими тӯлонӣ бештар собит намуд. Анчелоти бозиро аз Куман беҳтар идора мекунад. Роналд Куман классикои сеюмро паёпай бо мағлубият ба анҷом расонд. Дар Италия рақобати дастаҳои Интер ва Ювентус аз бозиҳои дигар дида диққати бештарро ба худ ҷалб намуд. Ювентус ба мисли бозиҳои дигар хатти дифоъро ихтиёр намуд, аммо шогирдони Инзаги тавонистанд бо кӯшиши Ҷеко ҳисобро кушоянд. То дақиқаи охир ҳисоб 1-0 буд, вале шогирдони Алегри тавонистан аз ин дидор як имтиёз бигирам. Пауло Дибала ки бо сабаби осеб дар мавсими ҷорӣ ба дастааш зиёд кӯмак карда натавонист, ягона голи Туриниҳоро ба сама расонд. Бозии дигари топ дар Италия рақобати дастаҳои Рома ва Наполи буд. Ба силсила ғалабаҳои Наполи маҳз дастаи Жозе Маурино нуқта гузошт. Баъд аз 8 ғалабаи паёпай дар Серия А, Наполи бозиро бо Рома мусовӣ 0-0 ба анҷом расонд. Дар Фаронса Марсел ва Париж ду шаҳри душман ба ҳисоб мераванд. Ин ба футбол ҳам рабт дорад. дар варзишгоҳи Велодром футболбозони шаҳри Парижро ҳамчун душман қабул мекунанд. барои муташанниш нашудани вазъият ба варзишгоҳ ҳатто ситоди махсус ворид карда шуд. худи бозӣ бошад бо натиҷаи 0-0 ба поён расид. Месси то ҳол дар лига якум гол ва асист надорад. дерби ду пойтахт дар кишвари Русия бо шармандагии дастаи Спартак ба анҷом расид. Зенити шаҳри Санкт-Петербург ба дарвозаи бачаҳои Москва 7 гол равон кард. ҳисоби 7-1 дар таърихи Спартак бузургтарин нокомист. рӯи Витория шояд аз сӯшери дигарон дида бештар аз вазифа равад. бояд алоҳида як нуқтаи дигар қайд шавад. Месси ва Роналдо дар шаби гузаштаи бозиҳо натавонистанд муваффақ шаванд, дар ҳоле ки ҳардуи футболбоз бар зидди рақибони асосии дастаҳои худ ба майдон ворид шуданд. интизориҳо аз бозингарони бузургтарини сайёра ҳамеша бузурганд, аммо дар ин шаби бозиҳо онҳо ба ҳеҷ чиз қодир набуданд. ҳамин тариқ якшанбаи 24 октябр ба баъзе дастаҳо афсонавӣ сипарӣ шуда бошад, барои МЮ ва Спартак якшанбаи хунин шуд. дастаи Ливерпул дар талоши он аст ки шартномаи Салоҳро тамдид кунад. бозингари мисрӣ айни ҳол фигураи асосии дастаи Мерсайдӣ мебошад. шартномаи кунунии мод то соли 2023 амал мекунад. агар роҳбарияти Ливерпул сари вақт ҷиҳати имзои шартномаи нав бо Салоҳ талош наварзад, таърихи Вейналду метавонад такрор ёбаду Салоҳ бепул барбод равад. дар Ливерпул хеле хуб дарк мекунанд ки Салоҳ бояд аз ҳама музди маоши бештар гирад. агенти футболбози мисрӣ Реми Аббос барои мизоҷаш 400 000 фунтро дар як ҳафта талаб мекунад. ҷонибон то ҳол ба мувофиқа нарасиданд. хабар дода мешавад ки масъалаи қарордоди нави Салоҳ бо Ливерпул тезу тунд ҷараён дорад. қабл аз Салоҳ чунин ҳолат бо Хендерсон ҳам рух дода буд, аммо дар ниҳояти кор тарафҳо бо қарори муайян омаданд. мухлисони даста хоҳиш доранд ки шартномаи бозингари мисрӣ бо ҳар роҳе набошад бояд тамдид шавад. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.